пешоҳангони бигем соҳаҳои иқтисоди миллӣ раҳбарияти вазорати рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон мегӯянд, дар шароити пандемияи COVID-19 тавонистанд рушди иқтисоди кишварро таъмин намоянд. ба иттилои ин ниҳод, дар 6 моҳ иқтисоди кишвар 8.7% рушд кардааст, ки ин баландтарин нишондод дар 5 соли охир аст. рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ аз сон аз ҳисоби соҳаҳои бахши воқеӣ ба монанди санъати кишоварзӣ ва дигар соҳаҳои бо инчунин ғайривоқеӣ, хизматрасонӣ, гази савдои чакана ва хизматрасонии пӯлакӣ ва дигарҳо ба амал омад. вазири рушди иқтисод ва савдо дар ҳоле аз афзоиши рушди иқтисод хабар дод, ки сокинон пайваста аз гаронии нархҳо дар бозорҳо шикоят мекунанд. намояндагони вазорати рушди иқтисод ва савдо гаронии нархҳоро ба омилҳои беруна рабт медиҳанд. аммо баъзе коршиносон бар инанд, ки то имтиёзҳои бештар ба бахшҳои муҳим аз ҷумла соҳибкорӣ дода нашавад, иқтисоди кишвар рушд намекунад ва оморҳои баланд ҳам аз рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба зиндагии сокинон бетаъсир боқӣ хоҳад монд. фишор ба соҳибкорӣ баланд шуд, бо тариқи фишор андоз зиёдтар ҷамъ карда шуд дар 8 миллион доллари амрикоӣ, чизе ки расман маълум аст. аз ҳамин сабаб нишондиҳандаҳои иқтисодӣ омори расмии баланд нишон дода шуду, ки иллюзорный эффект ба вуқӯъ пайваст, не ки аҳолии мардум ба тарафи манфӣ равона шуд. бархе таҳлилгарон мегӯянд, бо таваҷҷӯҳ ба он ки дар аксар бахшҳои иқтисоди кишвар изофанависӣ ва пешниҳоди омори бардуруғ вуҷуд дорад, бо нишондоди 8.7% рушди иқтисоди кишвар бовар надоранд. ҳарчанд мақомон мегӯянд, ҳисобҳояшон шаффофу дуруст аст. тоҷикистон қаблан рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилии худро дар соли 2020 дар сатҳи 7.8% пешбинӣ намуда буд, аммо дар пайи таъсири хуруҷи коронавирус онро бознигарӣ намуда ба сатҳи 4.7% поин овард. мақомот тасдиқ мекунанд, ки пандемияи COVID-19 ба тамоми бахшҳои иқтисодии кишвар зарар расондааст, вале аз гуфтани омори дақиқе дар ин бора худдорӣ мекунанд.